Ҳол биагане, ҳол бейна Алик, Малик, гуфти гапҳо шарик. Выбор ка, ака. Ҳача выбор кун, кадом жи насиҳат биромад. Омада цвет чори такор буд. Ку бинам, я цвети фиолетовый биромад, якаму цвети сиёша выбор кард. На, ака, ҳуш кинен, ака. Ай куҷо омаден, ака, хитон? Ай метро Отрадный. Ай метро Отрадный, ака, нарх наво чӣ хел, ака, магазин Реалфонда? Меша сода. Совет метиҳем, бачаҳо, тавсия метиҳем? Вале, марҳамат, биёед. Гап нест, ака, рӯзои нағза истифода кунӣ, ака, шама мекушем, ша хед бикушо. Чанд сом гирифти, ака, паншаша? 7 700. 27 500, а? Ина, брат, бачаҳои ютуба чӣ гуфтен, ака, биёянд, наёянд? Биёянд, биёянд. Ҷои беҳтарин. Муомилаи бачаҳо чӣ хеле, ака? 100%, ягон камбати нест. Гап нест, ака, рӯзои нағза истифода кунӣ. Якамон телефони Samsung Galaxy A56 гирифтаген. Нархи телефон метавонед, ки ай телеграм канали Реалфон Москва ҳамаи памятоша бибинед, не ки 8128 агаш дар магазин Реалфон 27 450 рубл места. Хоб, плюси 1 сола гарантияи магазин Реалфон, бо плюси як танга нахе подарка мегира. Якамон омад якта машинкаи универсальный, на родной, на хе, на мошинка, яка, барои кантовкаи мӯйса, кантовкаи ришака, чёткий бада, яка, рӯзои нағза истифода кунӣ. Гап нест, брат.